ҳавлии хонаводаи абдуқаҳҳоровҳо дар деҳаи хистиварзи ҳаммарз бо қирғизистон беш аз 2 сол мисли як мотамсаро буд. ҳамакнун баъди аз зиндон раҳо шудани фарзанди ин хонавода абдурозиқ абдуқаҳҳоров хешу пайвандон шоду масрур ҳастанд. ҳамин агар гунаҳкор набудам ки ҳамун сабаб дастгирӣ карда иншаалло мана гир омадам. раҳмат. абдурозиқ абдуқаҳҳоров дар охири моҳи апрели соли 2021 аввал аз ҷониби маъмурони қирғиз боздошт ва баъди чанд моҳ ба ҳабси умрбод маҳкум шуд. сипас ба тоҷикистон истирдод гардид ва то сафед шудани ҳукмаш дар зиндони шаҳракӣ ёвон буд. раҳмат. алҳамдулиллоҳ саломатиён аст. шукрона мекунам ки ҳамин пеши фарзандоман иштиям. раҳмат ҳамин мақомотҳои давлатамова, хусусан ҷаноби олива раҳмат имомалӣ раҳмон бо дастгирии ҳамин мақомотҳо бо мана бо пеши фарзандомо омадам. ҳай насиб будааст ҳамун ҷоҳое дида омадем, мана бо насиб камда шуд омадем хонанда. наргиз ҷабборова ҳамсари абдурозиқ абдуқаҳҳоров низ аз мақомот ва хабарнигорон изҳори ташаккур кард. ӯ борҳо бо арзу дод ба Радиои Озодӣ муроҷиат карда ва аз набудани саробони хонаводааш афсурдаҳол гашта буд. онҳо акнун ният доранд моҳи оянда тӯйи хонадоршавии нахустин фарзандашонро барпо намоянд. хай акун ман ҳаракат мекардам барои ҳамин бегуноҳии шавҳарам мубориза мебудам, мефаҳмидам, медавидам, ҳама мақомотҳо мерафтам. хай худову шукр, 100,000 бор шукр ки мана озод кардам, мои дастгирӣ кардан ҷаноби оли раҳматҳои калон. ҳамин ман мехоҳам ки ҳамин қирғизу тоҷик ҳама сулҳ шавад, ҳамин рафту биё кунад, раҳо кушода шавад, ҳама мо акун якдилгикиро дӯстона аҳлона зиндагӣ кунем. ҳамроҳи абдурозиқ абдуқаҳҳоров як сокини дигари ҷамоати хистиварз аскар юнусов низ раҳо гардидааст ва ӯ дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт ки дертар бо расонаҳо суҳбат хоҳад кард. абдурозиқ абдуқаҳҳоров ва аскар юнусов шаҳрванди тоҷикистон ҳастанд, вале дар деҳаи борбордуки вилояти Бодканди қирғизистон мезистанд. онҳоро пас аз муноқишаи мусаллаҳонаи моҳи апрели соли 2021 дар сарҳади тоҷикистону қирғизистон ки аз ду тараф чандин куштаву захмӣ бар ҷой гузошт дастгир карданд. муфаттишони қирғизистон гуфтанд дар телефони яке аз онҳо акси ӯро бо сарбозони тоҷик ёфтанд, дигариро ба ғоратгарӣ ҳангоми даргирии гунаҳкор донистанд. наздиконашон мегуфтанд иттиҳомот асос надорад ва аз ин рӯ озодии онҳоро мехоҳанд. тоҷикистону қирғизистон дар пейи ҷанҷолҳои марзӣ даҳҳо шаҳрванди якдигарро ба гумони ғайриқонунӣ гузаштан аз сарҳад ва ё иттиҳомҳои дигар боздошт карда дертар қисмеро табодул намуданд. фарзон муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров.